марҳилаи аввали аксияи тӯҳфаи сазовор ба анҷом расид. Аз оғози ҳафтаи равон бошад дар тамоми филиалҳои ташкилоти амонатии қарзи хурди Имон Интернешнл маросими супоридани тӯҳфаҳо ба мизоҷони соҳиби холҳои мукофотӣ гашта баргузор мегардад. Чунин як чорабинӣ дар филиали ташкилоти амонатии қарзи хурди Имон Интернешнл дар шаҳри Турсунзода низ баргузор шуд. дар ибтидо роҳбари филиали ташкилот ба маълумоти ҳозирин расонд ки то имрӯз бештари иштирокчиёни аксияи мазкур ки соҳиби холҳои мувофиқ гардиданд тӯҳфаҳои худро дастрас менамоянд. дар филиали шаҳри Турсунзода якум марҳилаи аксияи тӯҳфаи сазовор анҷом расид ва чорабини тақдим кардани тӯҳфаҳо ба мизоҷони мо баргузор гардид. дар ин чорабинӣ намояндаи саридора Маҳмад Саидзода Ширалӣ иштирок варзиданд ва ба 7 мизоҷи доимии ташкилоти мо ки аз хизматрасонии интиқоли маблағ истифода бурданд ва соҳиби холҳои зиёд шуданд ки тӯҳфаҳои қиматбаҳо ба монанди сета смартфон, дута футболкаи брендӣ ва мошинаи ҷомашӯӣ ба мизоҷи фаъолона тақдим карда шуд. роҳбарияти ташкилот тамоми иштирокчиён ва соҳибони холҳои баландро бо ин дастовардашон табрик намуда дар лаҳзаи тантанавӣ ба онҳо тӯҳфаҳоро супорид. ман Тошуф Розиқул мизоҷони бонки Имон Интернешн ва коргарои ҳамин Имон Интернешн раҳмати худро мерасонам. бо оянда ба иншолло бо ҳамкорӣ каданием. ба мизоҷон телефонҳои мобилӣ, ашёи рӯзғордорӣ ва мошинаи ҷомашӯӣ супорида шуд. мувофиқи шарти аксияи тӯҳфаи сазовор мизоҷони ташкилот ки тариқи рубли русӣ маблағи интиқолӣ қабул менамоянд ё тариқи азъори миллӣ ба муҳлати на кам аз 1 сол дар идораи ташкилоти амонатии қарзи хурди Имон Интернешнл пасандоз мекушоянд, холҳо ба даст оварда соҳиби тӯҳфаҳои ҳатмӣ мегарданд. марҳилаи дуюми аксия то санаи 1 октябри соли равон идома меёбад.